محروم شدم بسته ده قشش فاسد سمتهم ايه شابا مثل نجم نجم ما او او هجيب بطول كتما او بدورك تو Diamante obszczyzna. Ma. Bas? Salom tomoshabinoni aziz salom алейкум апа Нилуфар чиқал шумо ман зан ҳастам салом нас худо бошка шумо чиқал апа хосият салом влог нест дина успех накардам дина камтар маъракача доштам ростика одам вай вақт нашуд ки вообще съёмка кунам беҳад бо кӯдако касал будам барои ҳамин успех накардам видео кананда ҳозир чапа мекунӣ созена апа Нилуфар нас худо бошка шумо чӣ хален салом раҳмат барои лайк салом алейкум маъракаро гузарондааст хаста нашудастми ҳа маъракае гузарондем не хаста нашудему беҳад саросема будем ҳамин вай саросемагӣ кати тез шавем гуфта бари ҳавай успех накарда будам ягон видео карданда барои ҳамин видео нашуд имрӯз видео кардагӣ ҳастам бо насиб иншоалло пага субҳи саҳар мемонам салом сезен апа ман зан ҳастам нас худо бошка шумо созен хубен влог мечаспа намедонам рости гап мумкин вай шумо чӣ мегӯянд интернети шумо суста ки барои ҳамин салом дугонаҷон дуо кунед ман дар шаҳри даша ба мисли шумо бачадор шавам илоҳим омин шумо бачадор шавен илоҳи Нилуфар сиёвуш созанд худо бошкур Нилуфар хобай то бедор нашудай имрӯз больница бурдагӣ будамша омадак хоб рафтак салом Нилуфар созен кӯдакотон хубанд чӣ хел маърака доштем ҳама хел хатм кардем тамом думло омадан як дута ҳамин шиносо марда